Баъди хатмам дига ягон ҳамкурсоам дига занг назадам. Марҳамат. Саломат бош. Хайр, ҳам хел медонӣ ку, ҳозир ҳама аз қафои зиндагӣ. Бале, бале, рост, рост. Хайр, чӣ ҳолу аҳвол дорӣ? Хонат чӣ хел? Модарат созанд, ҳама хуб? Кори бизнесат чӣ хел аст? Шукронаи Аллоҳ, тинчам, гаштиам. Ба дуои гуфти гапаам моам пешрафт кардестем. Бале, дуои модар. Номашагиро модар занг зад. Лабай, очаҷон. Ҷони оча, асали оча, сарҷои бача. Инамиҷа ростӣ як ҳамкурси дерин катиштагием, очаҷон. Ҳами субҳ саломат бошӣ, шуд бачам, майла, шиштагӣ мешинахта намекунам. Не, очаҷон, гап зане, ягон чӣ боша, гап зане. Баъди тамом кардӣ, суҳбата ба занг мезанам. Хоб, очаҷон, қабул. Хоб, майлаш. Номша гирифтӣ, занг зад модарҷон. Оча будам? Бале, модар. Баъд шиштагал назадӣ, хести аз ҷоя? Ростӣ мешида шишта гап зада, не ки ӯ нафаре ки гаҳвораи тира ҷунбондагиай, метавонад ки ба як дуош дунё таба ҷунбона. Фаромӯш накун, ҳар вақте ки агар корат барор гирифт, ба як мақсади ниҳоӣ расидӣ, и ҳатман ба дуои модарай. Фаромӯш накун, модар ҳама вақт лоиқи хеста надорад, лоиқи эҳтирома дорад, агарчи худаш биёяд ва ё зангаш. Бадриддин Олаф. Поша дар инҷа набиё, ки поша мешканам. Фаҳмидӣ? Қати духтури ёфтагӣ. Чаро ай зиндагӣ ва ай интихоби кардагиш пушаймон кунам? О, чӣ касалӣ худша соз кунам, а касалием иҷа. Як гусала моро ахмақ карда. 75 километр мо арӯсбинӣ рафтем. И бачам я ова, я чой рез, ки ҳалқим часпиде. Бадриддин Олаф. Я ақл надоранд, ки я овуд биёранд, я чоюд биёранд. Не, яке нағз мебинам, гуфт, дӯст медорам. Рости гап, дигар ман нахостам бачаро ай зиндагӣ ва ай интихоби кардагиш пушаймон кунам. Марҳамат, очаҷон. Гаҳ часпида не. Хати чӣ хели якая насиҳат намекуниша, бачам. И чӣ хели ишқу ошиқияй. И худо гира. Дуруст, дуруст. Не, яке ӯ духтарак ҳам дидай, мединститут мехонад, ҷои духтарӣ мехонда, маъқул карда, ки мега ки духтар бигирам, мақсад очама табобат кунад, ягон сардарда, ягон касала, беморай шава, нигаҳбиниш кунам. Ба ҳамон хотир дигар ман рости ҳеч нагуфтам. Духтарак як қишлоқ, як хеш мардуми қишлоқ хоксоран ку. Худо гира духтуриша, фаҳмидӣ? О, чӣ касалӣ худша соз кунам, а касалием иҷа. Мана соз мекарда. Мана дар кор неста. И қабинзина сарф кардем, рафтем, омадем. 75 километр рафтем. О, чашмлуқам ҷа биёя, ба ман қатъи гап мезанам. Шиқ шуда. Аллоҳ, ай намедонам, бовар кун. Апа. Омадӣ? Очам шон омадан? Очам шоз омадан. Наомада, на? Нав омадан, чӣ хеле ки бенастроения. Чӣ ба чӣ гап шида бошам? Намедонам. Як бор даро бехда. Хеле хуб, боз меабуда. Тура нозми. Хоб. Ассалом, очаҷон. Ва алайкум ассалом. Ошиқ шиҷа? Хай, очаҷон, ку чӣ гап шида? Чӣ хел чӣ гап шуд? И келини арӯсӣ ёфтагӣ ошиқ муносиби оилаи мо нест, фаҳмидӣ? Ин раҳои наздик дар набуд ягон ишқу ошиқе, ки 75 километр бурдимона. Як чака омон наовардан, ҳалқим часпида. Бо чӣ будай? Духтур буда. Ман касалим, ки духтура мебиёри иҷа? Поша дар инҷа набиёр, ки поша мешканам. Фаҳмидӣ? Қати духтури ёфтагӣ. Охи, очаҷон, мада сундорӣ ва ё дар кор нест. Охи, мада главный дар зиндагӣ меҳру муҳаббат, дӯстдорӣ дар корай. Э, дӯст медорӣ, ая раҳои наздик дӯст дор, ая табақаи худмон дӯст дор. Вообще дар оилаи мо муносиб неста, медонӣ? Ту мана шарманда мекунӣ, а? Кош ки ҳамин аммоҳо гапу гапчакун набошанд. Бо тамом мана Дастархону дафтари пеши амоат мекунӣ, фаҳмидӣ? Э, рафта як ҷое келин карда, ки раҳи хонашона бино, 75 километр аҳволи дарвозаҳошона бино. Намеша, фаҳмидӣ? И ишқу ошиқита ақаллат гум кун. Узри зиёд, бародарҷоно, ки каме ҳам бошад вақти қимати шуморо мегирам. Агар шумо ҳамин наворро тамошо кардаиста бошед ва ҳамин гуна роликҳои тарбиявӣ ба шумо писанд бошад, фаромӯш накунед, дар канал подписаться мекунем, дар навор як дона лайк мемонем, дар комментария ҳатман як сухани хуб менависем ва иншаалло, ки бо аида хубтару беҳтар роликҳои тарбиявия пешкаштон мегардонем. Боқӣ дар паноҳи Худо бошед. Ишқу ошиқита ақаллат гум кун, ки чишмота кофта мегирам, фаҳмидӣ? Ман ки модар бошам, гапи манай. Очаҷон, ака, мадам муҳим дар зиндагӣ якдигарфаҳмия, дӯстдория. Охӣ, чӣ дар корай гуфти гапҳо суму санги вай омада? Гапзаниша бибо, дилчаша канда гир. Ки Бадрдин додарҷон, ҳамин калоно як чиза медонанд, ки гап мезананд. Мақсад, ягон кас беасос ва ба гандагӣ тура гап намезанад. Дуюмаш ин ки як зане бигӣ, ки бародарҷон, баъд пага ҳамин хона ҳар рӯз ҷангу ҷанҷол, ҳар рӯз тӯи тамошои бетавлаки дория набошад. Бародар, ҳамин як коре ки оянда ҳам худат хушбахт бошӣ, ҳам падару модар розӣ боша, ҳам худат. Бародарҷон, дидаиста, ки модар мегӯяд, ки духтарак муносиб нест, духтарак мувофиқ нест. Оянда ҳамонро мегирӣ, ман намедонам, ки баъд чӣ мешавад. Ҳама муқобил, ҳама мувофиқ нест мегӯяд. Барои ман боша, ман да фарқ надорад. Любовь мекунӣ, кино мекунӣ, гуфти ҳамун гапҳо, худтам ирон мекунӣ, бикар, не ки хай бо модарам гӯш кардан накун. Очаҷон, аввалеш ки бахшиш, ки ман дар пеш шумо овоз баланд мекунам. Охи, дар ҳаёт мо агар дорандаам бошем, фақирам бошем, талбандаам бошем, очаҷон, бояд ҳеҷ вақт худмон аз як каси дигар боло нагирем. Охи, очаҷон, шайтон ба ҳамин қадар бузургиш ба як хатогӣ ай даргоҳи илоҳӣ ронда шуд, ба як хатогие, ки гуфт: «Ман ай инсонда беҳтарам». Барои ҳамун, очаҷон, ака, дар ҳаёт ҳеҷ вақт коре накунем, ки ғазаби Худованд биёяю шуморам ай даргоҳаш биронад. Ман гапи гуфтагиамро гуфтам: ё ҳамроҳи ман зиндагӣ мекунӣ, ё бо падарат. Ма падарма чӣ хел дилм мешавад, ки хонаи пиронсолон мебарам. Шукр, зиндагии хушбахтона рамдига мебинем. Як рӯз ба меҳмонхона мебинӣ, аввал мешава ӯ тайда. Ҷонак. Бобои мардак, омадем. Дар ҳаминҷо чӣ қабул бенасринӣ? Ба хайрай? Эй мардак, шумо дар вақти шумара гуфта будем, ки падарам як сол як моҳ қати худумон неставу як моҳ хонаи акам, як моҳ хонаи апам. 2 сол мешавад, ки падарат на хонаи апат меравад, на хонаи додара, на акат. Безори ҳамин зиндагӣ шудам. Падаратонро ё ба хонаи пиронсолон барен, ё хонаи акатон барен, ё ай апатон. Э мардак, ё ҳамроҳи ман зиндагӣ мекунӣ, ё ҳамроҳи падарат. Ин хел намешавад. Ози ман падарамро занг мезанам, одам доранд, падаратро мебарӣ, дар хонаи пиронсолон мемонӣ. Безори ҳамин зиндагӣ шудам қати ҳамин падари ту. Занакҷон, охи, ман падарма чӣ хел дилм мешавад, ки хонаи пиронсолон мебарам. Ман гапи гуфтагиамро гуфтам: ё ҳамроҳи ман зиндагӣ мекунӣ, ё бо падарат. Тамом, занак, ман мерам, ози падарма мебарам. Худо ба шукр, зиндагии хушбахтона рамдига мебинем. Падарҷон, як дақиқа истед. Хоб, бачаҷон, гӯш дорам. Падарҷон, бобоямро ба куҷо мебаред? Чӣ ба чӯ мекунӣ, бача? Бояд ман донам. Мехоҳӣ, ки бобота хабаргирӣ бирӣ, а? Не, вақте ки ман калон шудам, бояд донам, ки шуморо ба куҷо барам.